ай динай сарма дард гирифтай давлениём баланд шудай рости чанд бор шуд дору мехӯрам ҳамиқа чой мехӯрам ҳеҷ не давлениё поён хама гуфтум ҳами видеоро кунам яке баъди ҳами видео соз мешавам. салом алейкум тамошобинои азиз, айном видео фаҳмидем ки дар чӣ бора гап мезанам ва дар кадом мавзӯъи гуфтигӯ гапо барномаи мо дар бораи ҷанги Фаридун Одилов, рақобате ки Фаридун Одилов дошт ҳамун чечен. хоб Адлан Ибрагимович, ман ҳамчун як тамошобине ки доим ҷангои ҳами Фаридун Одилова тамошо мекардам. ман яке Фаридун Одилова, яке Нурулло Алиева ҳама ҷангошона қариб тамошо кардагиам, даже баъзеҳоша дубори себорин ҳам тамошо кардагиам. ҳамчун як тамошобин фикри ман дар бораи ҳами ҷанги Фаридун Одилов кардагӣ ҳаминай ки Фаридун Одилов ба мисли ҷангои пешинаш ҷанг накард. мегум сезони хунукӣ сар шуда кору бори стройкарам сус шуд. бача чо мекунӣ стройкара савдо дагзар намедонӣ чӣ хе сар кунӣ. иними номрои дайни инҷа мондагим замзам маркет оптови кай ҳами дорувои табобатие ки мебинем мо савдо мекунем ку мефурӯшем ё ин ки инаш дига ширкатҳо мефурӯшанд ҳамаи ҳамиё айними ака мегиранд қариб савдо мекунанд. ширкати замзам маркет мағозаи худша дора дар шаҳри Москва проспект Мира. нархҳои оптови қатъи иними дорувория китоби Қуръон, ҷойнамоз, тоқи, тасбеҳ, электрони тасбеҳ, электрони ҷойнамозо, умуман чӣ доруи табобатие ки ҳастай дар ҳамин мағозаи замзам маркет ҳаст. ҳамин ака қатъи хушрӯ муомила кунен насияра метиятонанд. ман 3 сол мешава қатъи ҳамин ака кор мекунам. иними накладноя менависонам, роиш мекунам дар телефон, мегум ки иними хеле чизо ман дар корай мегира сраза сиде қатъи перевод мекунам, роӣ мекунам, мерам қабул мекунам, мебиёрам савдом рафтеисай алҳамдулилло, кору борум созай алҳамдулилло, ҳама садай. барои ҳамин шуморам камкам бародарҷонои азиз бизнес дагзарем. баъзеҳотон мегӯем 50 000 дорем, 100 000 дорем, бизнес карда мешава бародар. ҳамин акара занг мезанӣ, харидорӣ мекунӣ ба нархи оптови дар магазин, дар интернет магазин мекушоӣ, интернет магазин, дар интернет магазин савдош мекунӣ, мерава. ҳол иншаалло рӯзои наздик бо дар бораи интернет магазин шам мефаҳмад. рақобатша хеле актив нисте ки дошт пеш сол хе баромадои мекард, мебаромад майдон дам майдон меларзид, ухе рақобат накард. намедонам акара можед саломатиш хуб набуд, можеди пеш ҳамид ҷанг баромадан ягон травма гирифта буд. умуман барои ман ни чиз нофаҳмоай, вале ҳами қаша фаҳмидам ки ҳами рақобат у қадар актив нигзаштагӣ нест. ҳамун раунди дуюмашда я ҳаракат кард, хеле хирсан шудем, гуфтем оли мезана ки, вале раунди сеюмда боз суст ҳаракат кард. ба фикри ман ки ҳами акара мазаш гирехтагӣ буд, мумкин саломатиш хуб набуд, барои ҳавай суст ҳаракат кард. вале мо ин чизе интизор набудем, на танҳо ман, тамоми мардуми тоҷик ғалабара интизор буд. ака ман худма эксперт намегирам, вале ман як одаме ки мисол бисёр тамошо кардагим ҷангоша, дар ақли ман рост намегира ки Фаридуне ки мисол ҳамун қадар активни буд, дар дигар рақобатош ҳамун қадар сахт ҳаракат мекард, дар ҳамин рақобат ин қадар суст буд. ҳамин чиз дар ақли ман дар рост нагирифт. ростига барои чӣ россия хунук шуд, мефурад ҷои гармӣ равӣ, орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳро дорӣ. медонам ҳар як мусалмони орзуро дорад. инҷа рақамҳои телефони ҳаҷ сентр меброяд, занг мезанен ҳамин акада. охири моҳи декабр сафар доранд, як 15 рӯза сафар доранд. ҳамин қори худаш роҳбаладай, худаш мерава ҳамроҳтон. гуфтигӯ гапои қорира бисёриё мешиносанд, чандин нафаро ҳамроҳи қорира сафар карда рафта омадагиянд. ана медонанд ҳамин нисб зиёди ҳамин блогеро иними одамое ки мединиянд ҳамроҳи ҳамин ака сафар кардагӣ рафта омадагиянд аввалин бор, якум бор. ба ҳамин хотир ба дили пур занг заненша ва орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳро бароварда гардонем. то охири моҳи декабр рӯзи 31 сафар дорад. нархошон нимҷада. як чиз дигара фаромӯш накунед, кадоми айноми шабакаи Исмоил Тоҷик гап мезана, $50 дар нархи умумишон скидка карда мешавад. яъне нимҷа $1400 ай, $1350 айноми шабакаи мо гап занен, $1350 мешавад. бародаро, ин нархномаи то охири моҳи декабр ай. ҳоли моҳи январда бо нархномаҳо алиш мешавад, арзон мешавад иншаалло, барое ки баъд ай соли нав иншаалло билетҳо мехамад.
нархора мехонам занг занен гап занен катиш ман дина промои эфир кардагӣ будем ҳамин бои Фаридун Одилова бисёриётон тамошо кардем 13-14 ҳазор одам аллакай ҳамн промои эфира дидак ҳамунҷа тамошо доштанд. ман комментариҳои ҳамаша хондум, фикрҳои ҳамаша фаҳмидум. я илтимос ай комментария нависо илтимос дар комментария дашном бисёр накунед, гапҳои ноҷорам бисёр нанависонед, зеро тамошобиное ки ай дигар миллатам ҳамин комментариҳои шуморо мегиранд, перевод мекунанд ба забони худшон, мехонанд ва айб мешавад, шарм мешавад. гуфтиу гапҳо айрӯи ҷавонмардӣ нест. дашномое ки шумо дар ҷо каресен ин айрӯи ҷавонмардӣ нест. ин спорт ай бур дора бох дора. мисол бурча чӣ хеле ки қабул мекунен, бохчам бояд қабул кард. фикри ман ҳамин буд. фикр ма гуфтум. хоб гӯш кардагитон да ҳазор раҳмат. бисёри бародарон нависонданд дар комментариҳо ки Исмоил ту фикри хита гавзан чӣ ба ихелши чӣ шуд ту чӣ гуфтанӣ гуфта мисол ҳамун комментариҳо ҳамун видеоро дурои хонен да ябор ҳамун эфири динангина карагира комментариҳоша хонен мумкин як 500-600 ҳамин комментария думбадум фақат як гапа нависондагие ки Исмоил мисол фикрта гавзан да дар ин бора барои аввай ҳамин видеоро кардам. хулосаи видеои ман ҳамин ки ман намедонам барои чи иқа сист ҳаракат кард, вале мо ай чиз дига чиза интизор доштем да ҳамин бои динангина дига чиза интизор доштем, вале дига чӣ шуд. хайр дар оянда иншааллоҳ ки соз мешава бо дилмонда нашем, дастгириро фаромӯш накунед мардуми тоҷик. аллоҳ нигаҳбонтон.